салом алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи тилиётии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Сулаймони Исломиддин. баъд аз овардани истиқлолияти давлатӣ воқеаи бузургтарин дар таърихи кӯҳани халқи тоҷик аст. Пас аз ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори давлатҳои озод ҷо гирифт ва аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳон ҳамчун давлати мустақил эътироф гардид. Истиқлолият барои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик арзиши муқаддасу сарнавиштсоз буда, таҳти парчами он хурду бузурги мамлакат барои тақвияти пояҳои давлатдории навини худ бо азму талоши ватандӯстона заҳмат мекашанд. шаҳри ҳамкорони мо. дастоварди беназири солҳои соҳибистиқлолӣ ин пойдор намудани сулҳу амният мебошад. танҳо аз баракати истиқлолият ва дар фазои орому осуда ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист ки дар ҳоли рушд қарор гирад ва таъмини зиндагии шоистаи мардумро дар меҳвари сиёсати пешгирифта ҷой диҳад. дар 28 соли замони истиқлолият нерӯи бузурги созандагӣ ва бунёдкории мардуми мамлакат бо назардошти талаботи муосир зуҳур намуд. имрӯз мо дар ҳар қадам меваҳои истиқлолият мебинем, ҳам дар роҳсозӣ, ҳам дар бунёди иншоотҳои бисёр азим. ин нерӯгоҳҳоро ман дар назар дорам, ҳама нақбҳое ки то истиқлолият ин танҳо орзу буду бас. мо чӣ қадар нақбҳо дар ин 28 сол Тоҷикистон ҳам дар тарафи шимол, ҳам дар тарафи ҷануби мамлакат, ин пулҳои азим байни давлатӣ. сатҳи худшиносӣ, асолати ватандорӣ ва ифтихори миллии шаҳрвандон баланд бардошта шуда ба инкишофи илму фарҳанг мусоидат намуд. барои аҳли адаб, барои аҳли илм ин истиқлоли андешаи озоди фикрӣ, андешаи фикрӣ масалан ҳам дар адабиёт, ҳам дар фарҳанг, ҳама ин бисёр муҳим аст. ин армони қадимаи мо буд. ин дар ҳамун чизое ки устод Рудакӣ ҳам мегуфтанд, дар Шоҳнома ҳам садо медод, дар Мавлоно ҳам садо медод, осори Савлоно то Устодайниву, то Аҳмади Донишу, то устод Турсунзодаву Улуғзодаву, ҳама ин талошҳо барои он буд ки миллати мо озод бошад, сарзамини мо озод бошад ва барои армонҳои миллияш кору зиндагӣ кунад. сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба инкишофи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои судбахш, эътироф ва эҳтироми меъёрҳои ҳуқуқи байналхалқӣ нигаронида шуда, маҳз бо шарофати ин дастоварди беназир мақом ва нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаҳон боло рафт. сиёсати хориҷии давлати Тоҷикистон бисёр зебо густариш ёфт. имрӯз дар тамоми саросари дунё бузургтарин давлатҳо ё ҷомеаи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро ҳамчун давлати соҳибистиқлол мешиносад ва сарвари давлати мо, президенти мамлакати моро ҳамеша дар сатҳи олӣ мепазирад ва президент аз номи Тоҷикистони азизи мо армонҳои миллии моро, ҳадафҳои миллии моро, аз сиёсати дарҳои кушоди Тоҷикистон дар самти чӣ ҳарф мезанад. ҳифзи истиқлолият, нигоҳ доштани истиқлолият, ваҳдати миллӣ барои мо қарз аст. марҳилаҳои рушди кулли соҳаҳо, пешрафту тараққиёт ва дигаргуниҳои назараси ҳаёти иҷтимоиву иқтисодии мамлакат мардумро ба ояндаи дурахшони ватан ва ҳаёти осуда ҳидоят намуд. дар партави тадбирҳои бунёдкорӣ аз сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон дар маҳаллаи навбунёди 20-солагии истиқлолияти шаҳри Кӯлоб корҳои сохтмонӣ дар муассисаи нави таълимӣ муташаккилона идома дорад. бинои мактаби нав барои 624 хонанда дар як бахш пешбинӣ шудааст. гузориши ҳамкорони мо. дар маҳаллаи навбунёди 20-солагии истиқлолият корҳои сохтмонӣ дар муассисаи нави таълимӣ муташаккилона ҷараён дошта. бинои мазкур аз 7 қисм иборат аст ва 3 қисми он сиёҳшонагӣ ва 4 қисми дигараш дуошонагӣ мебошанд ки барои 624 хонанда дар як баст бунёд мегардад ва аз ин 4 қисмати он дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд. фармоишгар маркази ҳамоҳангсозии лоиҳаҳо оид ба таҷдид ва рушди иншооти инфраструктураи иҷтимоӣ буда бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурӣ тавассути вазорати молия корҳо амалӣ гашта истоданд. лоиҳакаш ҷамъияти саҳоми кушодаи шаҳрофари шаҳри Душанбе буда пудратчиён ҷамъиятҳои дорои масъулияташон маҳдуди сохтмон, тиҷорат, паргор, сайёр ва роҳи мурод мебошанд. муассисаи мазкур ба талаботи меъмории муосир сохта шуда дорои 29 синфхона аст.
аз ҷумла синфхонаҳои таълимӣ, фаннӣ, 2 синфхонаи компютерӣ, физикаю химия, биологияю ҳунармандӣ, ҳуҷраи тиббӣ, китобхона, ошхона, майдончаи варзишии тобистона барои ҳама намуди варзиш ва иншооти ёрирасон. айни ҳол 150 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд ва корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд иҷро шуда истоданд. ҳамчунин муассиса бо оби нӯшокӣ ва хати барқи алоҳида бо зеристгоҳ таъмин гардида, синфхонаҳо тавассути маркази гармидиҳии мустақил дар фасли сармо гарм карда мешаванд. корҳои асосии сохтмон дар 4 қисми он, яъне ба истилоҳ 4 блок А, Б, В ва Г ба анҷом расида, рангбор кардани синфхонаҳо, сафолакпӯш кардани гирду атроф ва роҳравҳо, сабзу хӯрамгардонӣ ва чароғонкунии атроф идома дорад. роҳҳои гирду атрофи муассиса низ ба талабот ҷавобгӯ сохта мешаванд, ки корҳо дар ин самт низ тавассути техникаҳои зарурӣ идома доранд. раҳматалӣ назри, эраҷи қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. аз 1600 беморӣ ирсӣ 50% онро муҳаққиқон ва табибон ба никоҳи хешутаборӣ мансуб медонанд. яъне бемории генетикӣ бемории наслӣ буда дар ҳолати издивоҷи хешутаборӣ метавонад боиси таваллуди тифли носолим гардад. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши Абдулҳамиди Назир. ояндаи ҳар як давлату миллат аз ҷавонони худогоҳу ва тандурусти он вобастагӣ дорад. аз ин рӯ ҳар як ҷавонро зарур аст ки ҳангоми издивоҷ ба хатогӣ роҳ надиҳад ва аз никоҳи хешутабории наздик худдорӣ кунад. зеро ҳангоме ки домоду арӯс пайванди наздикии хешутаборӣ доранд, боиси таваллуди кӯдакони носолим мегардад. олимон исбот намуданд ки қариб 1600 намуди бемориҳои ирсӣ мавҷуданд ва ин ҳангоми никоҳи хешутаборӣ ки аз генҳо аз тарафи падару модар ба фарзанд қариб 50% дода мешаванд, ин сафи ин бемориҳо хеле зиёд шуда боиси ба дунё омадани кӯдакони маъюб мегардад. худдорӣ намудан аз издивоҷи хешутабории наздик ҷиҳати коҳиш ёфтани ба дунё омадани кӯдакони носолим боис хоҳад шуд. никоҳи хешутаборӣ ки асосан кӯдакони маъюб ба дунё меоянд, боиси пайдо шудани бемориҳои модарзод, асосан ин бемориҳои сарӣ, девонагӣ, шалӣ, гунгӣ, карӣ, бемориҳои системаи узвҳои ҳаракат, бемории даун мебошад. таҳлилҳои оморӣ нишон медиҳад ки ҳамасола қариб 200 нафар кӯдакони бо нуқси модарзодии дил ба дунё меоянд, ки нисфи зиёди онҳо аз никоҳи хешутабории наздик ба дунё омаданду гирифтори ин беморӣ мебошанд. коршиносон мегӯянд, дар бештари маврид бо айби волидайн чунин издивоҷи хешутабории наздик сурат мегирад, ки оқибат кӯдакони нуқси модарзодии дил ба дунё меояд. барои ҷарроҳии онҳо волидайни ҷавон маблағи зиёд сарф менамоянд. пас калонсоронро зарур аст ки барои интихоби оилаи фарзандони худ, ки дар бештари вақт ба хотири молу мулк шуда ҳаёти ширини онҳоро талх мегардонанду наберагони худро кунҷи беморхона ва муассисаҳои иҷтимоӣ мекунанд, андеша намоянд. пеш аз он ки аз ин никоҳ хешутаборӣ ба оила барпо намоянд, бигзор фикр намоянд, чунки ҳар як шахс, ҳар як оила мехоҳад ки пас аз оиларо бунёд намудан тифли солимро ба дунё биёрад ва агар ки фикр карда мо оиларо барпо намоем ва албатта тифли солимро ба дунё мебиёрем. ба роҳ мондани муоинаи пеш аз никоҳ то андозае ба коҳиш ёфтани никоҳи хешутабории наздик боис гардида бошад ҳам, вале то ҳанӯз дар баъзе шаҳру ноҳияҳои мамлакат издивоҷи хешутабории наздик ба чашм мерасад. аз ин рӯ масъулини марбутаро зарур аст ки корҳои фаҳмондадиҳиро ҷонок намоянд ва дар маҷмӯъ ҳар фарди ҷомеа барои бунёди оилаи солим ва сиҳатии омма бояд бетараф набошанд. ҷавонон бошанд ҳангоми интихоби ҳамсари худ тамоми паҳлӯҳои онро бояд ба назар гиранд ва ба хотири манфиати чизе ва ё касе зиндагии ширини худро пушти беморхонаҳо сипарӣ накунанд. абдулҳамиди назир, меҳрӯзи ҷумъа, мақсади мақсад, Ахбор. идомаи барномаи тиллиёти ахбор. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳодияи аграрии водии Зарин ҷамъовари пахта шурӯъ гардид. имсол деҳқонони ҷамъияти мазкур дар майдони беш аз 3000 гектар пахта киш карда буданд. аз ноҳияи Ҷайҳун Абдурозиқи Азиз гузориш медиҳад. ба гардиши истеҳсолӣ табдил додани заминҳои солҳо боз бекорхобидаи мавзеи қарадуми ноҳияи Ҷайҳун дастури бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буд.
ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳодияи аграрии водии зарин дар якчанд соли охир имкон ёфтанд ки заминҳоро ба гардиши кишоварзӣ ворид кунанд ва аз онҳо ҳосили дилхоҳ рӯёнанд. тавре мушоҳида мекунед заминҳо хеле селҳосиланд. дар ноҳияи ҷайҳун нахустинҳо шуда ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди иттиҳодияи аграрии водии зарин ба ҷамъоварии ҳосили пахта шурӯъ карданд. албатта кор дар обшор намудану ба истеҳсолот табдил додани заминҳои 2-3-10 сола боз бекор монда осон набуд. мутахассисон дар натиҷаи дуруст баҳрабардорӣ кардан аз замин, истифода аз техникаҳои муосир, ҷалби кормандони соҳавӣ имкон ёфтанд ки аз ин мавзеъҳо ҳосили хуби зироати пахта ба даст биёранд. 11985 гектар заминои аз гардиши кишоварзӣ бекормонда вобаста шудагӣ буд. То ин ҷониб корхонаи мо зиёда аз 4000 гектара ба гардиши кишоварзӣ даровард. айни замон дар 3652 гектар замино кишти пахта ба роҳ мондем. чунон ки шумо мебинед имрӯз рӯзи ҷамъовариро мо сар кардем. тавре маълум шуд як қисмати пахтазор бо ҷалби саҳмдорон ҷамъоварӣ шуда бо дастури мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон масоҳати бештар аз 3000 гектар пахтазорро тавассути комбайнҳои пахтачинӣ ҷамъоварӣ хоҳанд кард. кормандон аз он изҳори қаноатмандӣ мекунанд ки дар иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат муваффақ гаштанд ва давоми 2-3 соли оянда бештар аз 10,000 гектар заминҳои мавзеи қарадумро ҳосилхез мегардонанд. ҳосили нағз ҳисоб нисбат ба солҳои гузашта ҳосил хеле хуб аст. мошинот зиёда аз 4 мошини пахтачинӣ ба рӯзои наздик шурӯъ мекунанд корро. 3800 он буд. нисбат ба соли гузашта мумкин як баробар зиёд умед дорем ки ҷамъоварӣ кунем. тавре иттилоъ доданд чанд сол аст ки аз тухмиҳои нави хитоӣ кишт мекунанд. бартарияти фаровонии маҳсулот ба чашм аён аст. ин нави тухмиҳо махсус барои ҷамъоварии мошинӣ пешбинӣ шудаанд ки кори деҳқононро хеле осон мегардонад. дар қисмати аз дигар заминҳо гандум, юнучқа ва шолӣ парвариш карда буданд. кишоварзон аз самараи меҳнаташон қаноатманданд. акнун бо чунин фаровонии пахтазор онҳо метавонанд ки даромади хуби иқтисодӣ ба даст биёранд ва дар мебаъда ба кор андохтани заминҳои боқӣ монда ҳавасмандии бештар дошта бошанд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон аз ҷумла дар ноҳияи ҷалдини балхӣ ҷамъоварии ҳосили пахта идома дорад. айни ҳол дар саҳро ҳосили пиёз аст ва кишоварзон барои беталаф ҷамъоварӣ намудани пахта аз тамоми воситаҳо имкониятҳои самаранок истифода менамоянд. гузориши ҳамкорони мо. кишоварзӣ бахши муҳими истеҳсолот ба ҳисоб рафта бо имконияти таъмини амнияти озуқаворӣ ва коркарди минбаъдаи саноатии ашёи хом то маҳсулоти ниҳоӣ дар рушди иқтисодии миллӣ аҳамияти калон дорад. бахши кишоварзии вилояти хатлон пеш аз ҳама майдони васеи заминҳои корамро фаро гирифта барои афзунгардонидани ҳаҷми истеҳсоли пахта имкониёти хубро доро мебошад. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Сафар Ҷумоев аз зумраи хоҷагиҳои калони пахтакор маҳсуб ёфта саҳмдоронаш дар кишту парвариш ва рӯёнидани ҳосили дилхоҳи ин маҳсулот ки ҳамчун ашёи хоми саноатӣ маҳсуб меёбад таҷрибаи хуб доранд. аҳли заҳмат имрӯз ба маъракаи ҷамъоварии ҳосили пахтаи парваришнамудаи худ шурӯъ карда аз ҳосилбандии ниҳолон изҳори ҳавасмандӣ менамоянд. хоҷагии Сафар Ҷумоев 1974 гектар замини корамёбӣ дорад. аз ин 1640 гектар пахта кишт карда шудааст. ният дорем ки зиёда аз 4800 тонна пахта истеҳсол намоем. хоҷагидорон имсол кишти пунбадонаро бо усули обдиҳии қатрагин ба роҳ монда буданд ки имрӯз самараи хуб ба бор овардааст. чун анъаноти неки кори хоҷагидорӣ ба хотири дастгирию ҳавасмандгардонии пахтакорон дар оғози марҳилаи ҷамъоварии ҳосил масъулин аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо саҳмдорони хоҷагии мазкур вохӯрӣ намуда баробари тақдим намудани сару либос ба ҳар як аъзо ҳамчун тӯҳфа инчунин дар ҷодаи сари вақт ва беталаб гирдовардани маҳсули заҳмати чандмоҳаи худ барору комёбӣ тамоно карданд. ба иттилои бахши марбута ҳамчунин дар ин рӯз якчанд хоҷагиҳои дигари пахтакори ноҳия ба ҷамъоварии ҳосил оғоз бахшиданд. тибқи дурнамо имсол мо дар майдони 9300 гектар кишти пунбадона гузаронем. мо имсол ният дорем 21750 тонн пахта ҷамъоварӣ намоем ки ба ҳисоб меояд 23 центнерро ташкил медиҳад. имсол бошад ҳосилнокӣ дар майдону хеле хуб аст. аз рӯи мушоҳида ва таҷриба аз солҳои қаблӣ пахтакорони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ умед доранд ки илова ба дурнамои муайяншудаи истеҳсоли солона ҳосил ҷамъоварӣ намоянд.
намоянд. Ба андешаи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ, пахтакорӣ яке аз самтҳои муҳимтарини соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, рушди он барои таъмин намудани бахши саноат бо ашёи хоми зарурӣ, фаро гирифтани мардум бо ҷойи кор ва тақвияти иқтисодии мамлакат нақши калидӣ дорад. Ба ин хотир сол аз сол баҳри васеъ намудани майдони кишту афзун гардонидани ҳаҷми истеҳсоли он дар кишвар диққати хоса зоҳир карда мешавад. Кишоварзони вилояти Хатон аз нашъунамои хуби пахтаи имсола қаноатманд буда умед доранд ки ҳосили фаровон ба даст оварда дурнамои истеҳсоли солонаро барзиёд таъмин намоянд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, вилояти Хатлон, Ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи тиллиёти ахбор ба поён мерасад. Хай хонободо, сарбаланд бимонед.